ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ ба кулли мардуми мусофир, ба кулли бачаҳои ғариб. Сухана дароз намекунем. имрӯз як ҳодисае ки ба ҳама маълум аст дар расонаҳо сабт шуд. муҳоҷирон ба вақте ки сафар доштанд дар роҳ ба садама дучор шуданд ва аз ин дунё гузаштанд, ҷона ба ҳақ таслим карданд. мо дар ҳаққи ӯ бародаро дуо мекунем худованд рӯҳашон шод бошад, ҷошон ҷаннат бошад. ва аз шумо бародароне ки ин лаҳзаҳо маро мебинен, як хоҳиш дорум. Бародар, агар зарраи имон дорӣ, мусалмон ҳастӣ, ҳамин видеои мара ба ҳар чизе ки метонӣ паҳнш кун, ба дигарон, ба рафиқо, ба наздико тақсим кун. ман блогер нестам, мисли шумо ҷавоно дар Россия омадагӣ муҳоҷиратам кор мекунам. ягон пул, ягон чиз аз шумо талаб надорам. фақат як бародарона хоҳиш мекунам ки ҳамин видеора ба хотири ҳақ субҳану таъоло, ба хотири аллоҳ зер кун, класс мон, чӣ коре мекунӣ намекунӣ мон бикун. ҳамин видео рафта ба ҷаноби олӣ муҳтарам пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон расад ки ба ёрдами мо мардуми муҳоҷир, оное ки меоянд солим ва бо қазои илоҳӣ дар ин дунё, дар ин Россия аз дунё мегзаранд. касе дар садама, касе аз як бинои баланднишона меғалтад, мемарад. хоҳиш мекунем ки як кӯмаке аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин гуна ҷасадҳои беҷон шавад ки бисёр вазбин аст. гуробам қимат аст, раҳгироам қимат аст, ба ҳама маълум аст. худо ӯ рӯза ба ҳеч ка нишон надоад. гурӯз 200 меган, яъне ки мурда равон карда мешавад. бисёр нархаш ай ин одамое ки зинда мераванд дар самолёт мешинанд, ин нарх ба куллӣ фарқ мекунад. я ёрдаме ай ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳрвандони худ, ба муҳоҷироне ки дар инҷа бо қазои илоҳӣ ҷона ба ҳақ таслим мекунанд ва ҷасадҳои беҷони онҳо ба Тоҷикистон равон карда мешавад, як кӯмак кунанд ҳамин ҷасадҳо ройгон шавад. бо ширкатҳои Тоҷик Эйр бошад ё Сомон Эйр бошад, як кӯмаки ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҷаноби олӣ, аз пешвои миллат хоҳиш мекунем ки ҳамина қабул кунад. мо дигар дар Россия ҳеч ка ба доди мо намерасад. дигар компанияҳо, дигар чизҳо моро ҳеҷ вақт ёрдам намекунанд ба ҷуз ҷумҳурии Тоҷикистон, барои ки мо шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистонем. ва аз тамоми оное ки дар Россиянд, худованд ҳамагӣ шуморо нигаҳбон бошад. соқ омаден саломат ба пеши падару модартон бирен. ва оное ки аз ин дунё гузаштанд, бовар кунен, бисёр вазбинай. вақте ки ҷасади бандара ба хонадонаш мебаранд, дили ӯ модар, дили ӯ зан, дили ӯ фарзанд мекафа ба худо. ӯ худованд ин рӯза ба ягон кас нишон надод, аммо бо қазои илоҳӣ насиб будааст, тақдир будааст дар ҳамин дунё, дар ҳамин ғарибӣ ҷона ба ҳақ таслим кардан насибшон будааст, гузашт. на ки мо ба хонадонои онҳо таъзия бано мекунем ва ҳамдардии моро қабул кунем ва сабри ҷамила барои шумо аз даргоҳи худованди таъоло хоҳонем. ҳар яки мо дар ин дунё, ҳар як банда, ҳар як ҳайвонот, ҳар як чизе ки дар ин дунё нафас мекашад ва ҳаракат мекунад, он лаззати марга мечашад. инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. омади мо аз ҷониби худованд аст ва бозгаштмонам ба ҷониби ӯст. бародарон, дар охир ҳамагӣ шуморо худованд нигаҳбон боша. соқ омаден, саломат бирен. шуморо дар хонадон падар, модар, зан ва фарзандакҳои дустуряку зебо интизор аст. вой бар ҳоли он бародароне ки онҳорам дар хонадон занҳо, модарҳо, апаҳо, хоҳарҳо, фарзандҳо интизор буданд, аммо инҳо имрӯз ба пои худ неву ҷасади беҷони онҳо меравад. дар ҳаққи онҳо дуо кунем ки худованд онҳоро нигаҳбон боша, худованд онҳоро ҷаннатул фирдавс насиб кунаву рӯҳашон шод, ҷошон ҷаннат бошад. боқӣ дар паноҳи исмати худованд бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.